салом дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедворам ки ҳар як шумо хубу тансият ҳастен. дӯстони азиз, пеш аз навор мунасар кардан ҳамаи он меҳмоное ки нав ба канали мо пайваст шудагӣ ҳастанд хушомадед мегӯм. ба фикрам нав видеомона тамошо кардестанд ки саволҳо беҳад зиёд шудаи дар бораи ми омадачи хондану кор кардан. марҳамат кунен видеоро ҳамаша тамошо кунен дар бораи чӣ хел омада кор кардану кор дар ҷа чӣ хел ҳастай, ҳамчун студент чӣ хел омадан, ҳамаша мо видео кардагем ва саволое ки бошад ҳатман комментарияда нависед, ман ҷавоб медиҳам. ва ҳозир мехоҳам боз ба ҳамон шахсоне ки нав пайваст шудагӣ ҳастанд ба канали мо камтара каналмона шинос кунам. дар канали мо маълумотҳо дар бораи Корея мешавад. мисол, Корея чӣ гуна давлат аст, дар ин ҷо чӣ хел мардум зиндагӣ мекунанд, мисол чӣ хел мешавад ба инҷа барои кор омадан. боз влогҳои оилавӣ низ мешавад, пухтупазҳо, ҳар ҷо тамошоҳо ва амин тӯли 3 сол мешавад ки зиндагӣ мекунем. чӣ чизе ки мисол дар бораи ҳамин Корея ҳаст бояд хориҷиё донанд, ҳамаша мо ба шумо мефаҳмонем. нагуфта намонад ки хай бисёротон ба фикрам медонен, шавҳарам тӯли 10 сол мешавад ки ҷода зиндагӣ мекунанд. ману писарчаам бошад 3 сол. барои амин чизе ки мисол бояд хориҷиён донанда, мо ҳамаша ба шумо мефаҳмонем ва хоҳиши мо аз шумо ин аст ки ба канал обуна шавед, дастгирӣ кунед, то ки мо боз баҳри шумо видеои нав ба наву ҷолиб пешкаш кунем. иҷо бошад дӯстони азиз, навори худмона сар мекунем. иҷа ҳозир кати Мансур мо садик рафтестем, барои садик тоғри куни документ соз кардестем. ай сабаби ки шавҳарам ай саҳар то бегаҳ кор мекунанд, барои ҳамин вақт намешавад ки садик раванд ва ҳозир бошад ман худам рафтестам. мо пешакӣ кати шавҳарам рафтем, маслиҳат кардем дар бораи садик, мисол ҳама маълумотҳоя гирифтем ва ҳамун муаллимааш гуфт ки як документ ҳастай, бояд шумо пур кунед. шавҳарам ки пур кардан наметавонанд уҷа рафта, ҳозир ман документам мерам, мебиёрам ва шавҳарам пур мекунанд. хулас намхели дӯстони азиз, ҳозир бошад ҳамроҳи шумо камтар суҳбат карда то пеши садика мерем. баъд дар комментария саволо буд ки дар бораи садикам видео кунен, мисол шарту шароитҳо, хурду хӯроку нарху наво чӣ хелай гуфта. ина насиб ҳозир ҳамин чизе ки худам фаҳмидагиам, ҳамин қаша видео мекунам, гап мезанам. иншоаллоҳ оянда Мансураки садик мондем, боз ҳар намуд сурату видео карда шумодан пешкаш мекунам. Мансур ки якум фарзанди мо ҳастай, албатта пеш аз садик додан беҳад гӯем дилам хавотир аст ки чӣ хел нигоҳубин мекунанд, чӣ хел хӯрокҳо мехӯрад гуфта одам намхели бигем дилаш хавотир мешавад. баъд ман аз ҳамин чанд тоҷикое ки дар ҳамин Корея ҳастанд, кӯдакашон аз садик додагианд, пурсидам шарту шароит чӣ хелай, мисол кӯдакора чӣ хел нигоҳубин мекунанд гуфта, ҳамашон тавсияи хуб доданд, гуфтанд беҳад нағз нигоҳ мекунанд, метавонӣ ки ба дили пур монӣ. ва дар Корея садикам хелай ки мисол дар Тоҷикистон чӣ хеле аст ки кае ки хоҳӣ мебарӣ мемонӣ, кӯдака қабул мекунанд. Кореяда яхе нестай, як солда 2 бор ами вақти қабулкунӣ дорам, моҳи март ва ба фикрам агар хат накунам моҳи сентябр. чӣ хеле ки мисол донишгоҳу мактаб аст, инам хеле. ва ҳозир садике ки мо рафтем гуфт ки хай группаи мо дар ҷо ҳастай, метавонӣ ки ҳамин моҳҳои феврал байдои ид, 1 феврал да Корея ид доранд, соли навшона ҷашн мегиранд. гуфтам баъди ҳамин соли нав метавонӣ ки биёрӣ монӣ. садикои Корея бошад ба 2 қисм ҷудо кардагӣ ҳастай. якташ ориниҷӣ, яъне ки яслӣ, ва дигариш бошад ючивон. ориниҷида кӯдакои аз 3 моҳа то 3 солара қабул мекунанд ва ючивонда кӯдакои аз 3 сола то 6 солара, яъне аллакай тайёрӣ ба мактаб, уҷада ҳар намуд дарсову дарсои англисиам мегзаранд. ҳатто нашод хурду хӯрок мода нишон доданд, ҳамин суратҳои хӯрокҳоро бо ҳатман ки Мансур садик рафт, мисол чӣ мехӯрам аш мода нишон медиҳам. хоб бошад, мисол хобу хурду хӯрока вай намекунанд, маҷбур намекунанд кӯдака ки хоб рав ё ки маҷбур ана ина хӯр гуфта, ҳамаш хоси дили ҳамун кӯдак ҳастай. дар бораи нарху наво бошад, ҳатман боз дар дигар барномаам мегӯм то на.
баъд соати қабули садик ин хоҳиши шумо астай. Кае ки хоҳен шумо метавонед бар ин садик диен ва бо бигирен садикда. Мисол ихе нест ки як соати аниқ ҳамин соата бояд биёрӣ ва ҳамин соата бояд барӣ. баъд бо мумкин савол пайдо шавад ки чӣ хеле документҳо дар кор аст барои садик туғрӣ кардан барои хориҷиён. Документ фақат шумода ID карта мепурсанд, тамом, дига ҳечи дар кор намешавад. аввал ман фикр мекардам ки прививкаи кӯдак дар кор мешавад, бо мумкин ягон чиз дигар боша ки не. Вақте ки мо рафтем мо фақат ID карта пурсиданд, тамом, дига ҳечи напурсиданд. Хулас намехоҳед дӯстони азиз, ана бо агар ягон чия бигем пропускат карда бошем, нагуфта бошем дар бораи садикҳои Кореяи Ҷанубӣ, иншоаллоҳ боз як барномаи алоҳида дар бораи садикҳош мекунам, бо ҳамон худи садикҳоро навор мекунам. ҳозир иҷа фақат раҳа кардагим намин домои чӣ хеле ки мебинед, домои баландошёнаи Корея, домои Samsung ки иҷада бисёр худи кореисо зиндагӣ мекунанд, хориҷиё уқа зиндагӣ намекунанд. Ина иҷа мо садикдар расидем. ҳозир ҳамон документе ки гуфтам ҳавая мегирем, мебарем хона, шавҳарам пур мекунанд. дӯстони азиз, ина ҳамон документа гирифтем мо. ина майда тарафҳои хона мерем. мансурда беҳад садик маъқул шудай ҳамқа мекунамшан, намеброяд садик уҷада бозичаҳо ва ҳар хел чизо ҳастай. хиёли лимпопо кардай, амҷа бозӣ кардесае намеброя. дӯстони азиз, давоми навормон дар хона мешавад. Бо мо бошед то охирша тамошо кунед. тамошобинони азиз, иҷода бошад ҳозир якҷоя як намуд салати корейский ки беҳад барои мо писанд ҳастай омода мекунем. мумкин баъзеётон хай рецептша надонен, мумкин дар Корея ҳар намуд приправаҳое ки дар Тоҷикистон ҳастай, мисол приправа барои сабзиу ҳамхелӣ нестай. баъд ман ами тарзкай тайёр мекунам, хай мумкин баъзеётонда дар кор шавад. мода дар кор мешавад капуст, баъд ду дона намхел сабзиву зелен, баъд пиёз. хай пиёз дилхоҳ хоҳен дозен, нахоҳен не. ма дӯст медорам барои ми медозам. ба ҳамин тарз капуста реза мекунем, ҳамаша ҳами тарзи бигем дарозрӯя. баъд инам хел зелену пиёз. зелени ма камтарак будай, агар ки шумо дошта бошед бисёртарак дозен, бо бамаззатар мешавад. сабзира бошад айн аминамо тюрка. Тюркара ма аи Тоҷикистон вақти омадагим оварда будам. Кореядам ягон бор хай накуфтам хел намо тюрка ҳастай ё ки не. Албатта ҳастай. агар ки дар Корея бошен ҳатман ҳастай. ма пешвақт ба ҳамин тарз намекардам. баъд приправа кофта мешидам, мегуфтам нестая приправа. ҳар намуд ресторанои ӯзбекӣ ҳамҷура медидам. приправаи сабзӣ намегуфтам ки кунам. ҳозир боша ба ҳамин тарз мекунам, беҳади баъд бамазза мешавад. ва ба ҷои приправа мо медозем ана мехел уксус. уксуси ма себи ҳастай, себи ва дозаш бигем баланди бад нестай. Тоҷикистонда ҳамин лошка медозӣ, аллакай чай маззаш меброя. И боша ман як се лошка дохтам, даже камтараки кард, бо баъдаш чашидам ки вай кам будай, бо як лошкаи дига дохтам, хе 4 лошка уксус, баъд намак. хе ба ҳамин тарз ҳамаша якҷоя мекунем. ба даст кунен бо состарак. Иҷа ман перчатки надоштам ки ба даст кунам, барои ми бо як хелаш мегуфтанд ки ба даст мекунӣ, хеле мекунӣ, барои ми вай ба чӣ кардам, ба ми вай кофтам. шумо ба даст кунед, бо капуста ки ба даст бизанед, бо бамаззатар мешавад. барои ми инам хел салати мо омода шед. ва пиёза боша ма кае ки ами мисол гирем
истифода барем, ҳамон вақт медозам. Ҳамаи салата якҷо намедозам. Хиёл мекунам буш мебуромада боша. Ира боша ҳозир ма 1 талерка барои хӯрдан вона гирифтам. Давомша да ҳами контейнер мегирам, маҳкам мекунам, холодильникда мемонам, баъд кам-кам 1-2 рӯз мехӯрем. Инам хеле дӯстони азиз, кария да банка бо хеле чизо неста ки салатаи тоҷикӣ бикунем, капусту, помидору хеле кунем. Баъд ҳар намудам хеле салатову баъд ҳами салатаи корейскиам истифода мебарем. Ай ҳами магазино мегирем, салати кимчи. Ҳамун салати кимчиш ба маззаи тамом, дигар махкум нестем ада. Дигар намудош. Хулос нам хеле салати мо омода шид.